دوستان عزیز блогери як райдияи хуб дора, як феъли хуб дора, як ба забони тоҷикӣ хуй мегӯянд, як хуи нағз дора. Ту медонӣ хуй чӣ мешавад ба забони тоҷикӣ? Феъл мешавад, феъл. Я рафтор феъли хуб аст. Хуи хуб мегӯянд. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз мо омадем ҳаминҷа камкам блогерӣ мекунем ки вақте ки мо аз кор мебароем беҳад монда мешавем, дар як хона мерем, хоб мерем, саҳар мехезем, кор мерем. Мо тасмим гирифтем ки камкам ба шаҳрҳо бигардем, ҳамон мондаҳое ки мо монда мешавем дар ҷои кор, ҳамон мондаҳоро мо дар ҳамин ҷоҳо бирорем ҳамроҳи шумо. Чӣ гуфти Камол? Ана одамои мефаҳмидагӣ, одамои ба ақл сразу ин корҳои моро дида баҳои хуб метиҳанд ва баъзеаш мисли ман ин бародар селфи палка гирифта навбардорӣ мекунам. Пеш аз блогер шуданат ту мегашти ҳамин хел ҷойҳоро ё не? Ё фақат айкор хона кор? Айкор хона кор. Безор шудам ба фикрам. Ана ҳеҷа меоян хеле чизҳоро мебинам. Камкам бозӣ мекунам, бой метаҳам. Неки бозӣ мекунем бисёр. Бисёр истроҳ аст. Кадоми ҳунар дора бозӣ кунам, кадоми ҳунар? Ман бозӣ кардагим як дугор 2 соат буридагӣ. Во. Чӣ кор ту буридагӣ? 2 соат. Дар як сол ба фикрам. Не, дар як сол, дар як ту бозӣ кардам. Ҳар як бозӣ 1 соат. Ай. Во ана чизи наваздаи ман. Ана ҳозир мерем Камол автомат